салом алейкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозирам хел румолакҳои пахтагиро пириста буданд, чоркунҷанино ина бинед, гирдошам хел муҳра доранд, ҳар хелаш аз жемчугдор аст ва муҳра. марҳамат, ҳамин намудое ки кадомеша мебинед ози 35 сомониян. Тоза пахтагияна беҳад фасонакинаи бо моделҳои навшай. Не намудаш новинкан. На ранга кошуна аҳамиятет чихе ранго дора, розовый, кабут, коричневый, болотовый, сырх, темно-синий. Иношам ам хел. Неҷа горчичный цвето астай, коричневый, бежевый, кабут. Хулоса беҳад рангакои хушрӯ. Ана ин намудош боша бо хеглак доран. Диде? Бо бончик барин. Ҳамиёям ам хе 35 сомон донада. Донаш 35 сомон мақсад. Достони азиз, анинаи румолора меприсидан. Шолканайно, румолои шолки. Бисёр ваёи хушрӯ дора, рангои хушрӯ дора. Шолкласи айсара меафтида боша. Аҷоиб 55 сомонӣ. Марҳамат, ина чанд ранг дора, чанд гул дора. Ози шакли кушодаша нишон метам. Ина не кушодагишай. Диде? Аҷоиб буд. Калони бадам нест, майдаям нест. Амхе миёнаяй. Рӯса ина. Не ранга куш. Ина хоҳед агар ана ин рангоша интихоб кунед. Шубинони азиз, анамхе 20 сомона вай ҳастай, аднатони румолчо ҳастай. Калони бад несту. Ози шакли кушодаша мекушон бинед. Миёнаяй. Миёна не майда. Майда чаневу амхе бинед. Барои румолчаи майда мекашанд баъзино. Амхе ина пахтагияк. Пахтагияк чия? Материалаш пахтаги. Турецки будай 20 сомон. Ина беҳад рангои хушрӯ дорад. Ана инам дош бошад 35 сомонӣ. Ино айда калонтаран. Ина чӣ қа рангои хушрӯ доранд. Интихобш хеле васеъ. Ана ин румолои пахтаги ин намудошам ҳастай. Ин намудош 30 сомон. Ина марҳамат, ино 30 сомонӣ. Ана и қисми болора бинед ласан. Ино 60 сомонӣ. И поён да ягон таяйне ми намудо ҳастай кушодаша нишонтиён. Ина мия ҳамеша мекушои. Ина марҳамат, ози кушодагиша нишон метиём. Ино 60 сомон. Ина ози хушрӯтар нишонтиём ки шумо ба ҳазур тамошо карда тавонед. Ина материалаш ласи намеафта, дӯстони азиз. Бисёр ҳам хушрӯвай. Ана меваёш мағз евростилош. Хулоса кадомеш ки дар кор бошад нависед. Мо доставка дорем, рақамо ҳастай дар рӯи экран. Боқӣ саломат бошед. Хайр.